24 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Пушинги ноҳияи Данғара ҳамчунин муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 11 ва 8.5 километр роҳи дохили деҳаро тариқи фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. аснои шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 11 дар деҳаи Пушинг бо мақсади амалӣ намудани дастурҳои дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ ироа гардида аз ҷониби соҳибкорон сохта шуда барои 150 кӯдак пешбинӣ шудааст. бинои нави муассисаи таҳсилоти томактабӣ аз як ошёна иборат буда, дар он барои бо таълиму тарбия фаро гирифтани насли наврас тамоми шароит фароҳам оварда шудааст. иншоот дар доираи тадбирҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муҳлати 5 моҳ бунёд ёфтааст. дар кӯдакистон 4 гурӯҳи таълимӣ амал намуда раванди таҳсил бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. толори мусиқӣ, ошхона, ҳуҷраҳои хоб, синфхонаҳои барҳавои таълимӣ дар маҷмӯъ ҳамаи ин имконият фароҳам месозад, ки кӯдакон дар шароити хуб таҳсил намоянд. баъди ба истифода додани кӯдакистони нав 20 сокини деҳаҳои Пушинг, Алиҷон ва Ғиҷовак бо кор таъмин шуданд. пас аз он ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатиашон оиди бунёди кӯдакистонҳо дар сатҳи маҳал супориш доданд, соҳибкорони мо барои бунёд кардани иншоотҳо шурӯъ карданд. кӯдакистони мо дар муддати 5 моҳ сохта ба истифода дода шуд. мо чандин занони ҳамин деҳа соҳиби кор шудем. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат ва соҳибкорони ҳамин деҳа мерасонем, ки бар мо чунин кӯдакистони зебои замонавиро тақдим намуданд. бунёди иншооти замонавӣ барои кӯдакони хуштолаи замони истиқлол шароит фароҳам сохт, ки онҳо дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва ватандӯстӣ ба камол расанд ва оянда ба ватани худ содиқона хизмат намоянд. соҳибкорони ноҳияи Данғара дар амалӣ сохтани сиёсати созандаи пешвои миллат, мактаби садоқату боварӣ барои фардои дурахшон, таъмини зиндагии шоиста барои насли имрӯзу фардо ва дар баланд бардоштани эҳсоси худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстиву раъиятпарварӣ намунаи ибрат гардидаанд. навсозии 8.5 километр роҳи деҳаи Пушинг мушкилоти мардумро бартараф ва сатҳи хизматрасониро ба аҳолӣ осон гардонид. соли 2019 ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатӣ бо саҳми соҳибкорони деҳаи Пушинг зиёда аз 20 километр роҳи мошингард навсозӣ шуд. ба хотири сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 8.5 километр роҳи боқимондаи байнидеҳавӣ мунфарш гардид ва бо ин қариб 100% роҳҳои деҳаи Пушинг навсозӣ шуданд. 8.5 километри роҳе ки ҳозир да асфалтпӯш шудааст, талабот ҷавобгӯ набуд. ҳозир аз ҳамин роҳҳо мо истифода бурда истодаем. беҳад нағз шудагии роҳҳо, ҳамин роҳе ки мо рафта истодаем қаблан инҷо роҳ набуд. ба хотири хонандагон роҳи нав бунёд кардан бе ягон мушкилӣ рафта омад мекунад. ғайр аз ин қубурҳои обгузаро аз сари нав таъмир кардам. ғайр аз ин дар доираи корҳои ободонӣ соҳибкорону шахсони ватандӯсти деҳа барои эмин нигоҳ доштани хонаҳои истиқоматӣ аз хатари офатҳои табиии фасли баҳор дар чанд мавзеи селгузар ба масофаи қариб 2 километр корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ анҷом дода шуд. натиҷаи заҳмати соҳибкорон буд, ки ин дар як муддати кӯтоҳ ин роҳи соҳилро асфалтпӯш карданд ва аз хатари селу ҷола эмин нигоҳ доштанд. ба кадом тарафе ки гузар мекунид, дар кадом кӯчае ки набошад, ҳамаи онҳо асфалтпӯш карданд. аҳли деҳа барои ободонии деҳаи худ дар назди хонаҳои худ мана арчаҳо шинонданд, онҳоро нигоҳубин мекунанд, хоброҳҳоро онҳо тоза нигоҳ медоранд, то ки ба деҳаи намунавӣ табдил диҳанд деҳаи худашонро.
президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқдоми ҷавонмардони бонангу номуси деҳаи пушингро барои бунёди иншооти таъиноти гуногуни иҷтимоиву хизматрасонӣ ва табдил додани деҳа ба як шаҳраки зебову пешрафта шоистаи таҳсин хонданд. сохтмони роҳи мошингард ва корҳои соҳилбандӣ дар кӯтоҳтарин муҳлат бо ҷалби коргарони маҳаллӣ ва техникаи соҳавӣ бо сифати баланд анҷом дода шуда дар душафати роҳ баробари насби сутунпояҳои равшанидиҳанда ҳамзамон дар масофаи 3 километр қубурҳои обгузар хобонда шудааст. ин роҳ барои рафтуомади мардум роҳи душворгузар ва дар фасли баҳор хатарнок буд. аз ҳама муҳим бо анҷоми корҳои соҳилбандӣ дар ин мавзеъ ва бунёди роҳи нав мушкилоти рафтуомади хонандагон ба мактаби навсохт осон гардид. дар ҳамин деҳаи пушинг раҳо ҳама валангор буд. паи қадами ҷаноби олӣ буд ки рӯз то рӯз тараққиёт зиёд шуда истодааст. деҳаи мо ба як шаҳрак бубадал гардид. давоми як соли охирда 8 километр шоҳроҳ асфалтпур карда шуд. дар як соли охир чандта иншоот сохта ба истифода дода шуд. ҳоло соҳибкорони деҳа бо пайравӣ ба сиёсати созандаи роҳбари давлат тадбирҳои ободонӣ аз ҷумла бунёди роҳу пул, ивази қубурҳои калони обгузар, кашидани хати оби нӯшокӣ, бунёди зеристгоҳи барқӣ ва иншооти дигари иҷтимоиву хизматрасониро дар деҳаи пушинг идома дода дар таъмини некуаҳолии мардум ва рушди ҳаёти иҷтимоиву иқтисодӣ саҳми худро афзун менамоянд.